меҳнат кардам, тӯй кардам, ба ҳавасо занг гирифтам. Варне баъди тӯй шаб хонадорӣ кардем. Дар байни 2-3 дақиқа хонадорӣ мо бар чӣ шуд? Ба охир расид. Мо ба ӯ гуфтам ки ту нодухтар ҳастӣ. Хез кун тайёр шав, ба хонатон мерем. Дар пеши поям гир истизора кард ки мара ҳозир мебари хонагии мо, мара реза мекунад. Ки хеле илтимос, зораву нола, гиря. Анде духтар буги забонха дод ки анде ягон духтара гир дар ҳамин хона биёр, болош зиндагӣ мекун, қатъи зани дием буд. Неки мара сар натид. Ма ба хотири худованд сатри ҳамун одама пӯшондам, раҳмам омад ба гиряву нолаҳои ҳамун, раҳмам омад. Баъд ман меҳнат кардам, тӯй кардам, қарз кардам, қарзоро ин қадар сума расход кардам. Модари ман давлени дорад. Ба хотире ки модарам огоҳ шавад, давлениш мегӯям, ман мақсад ака сума меёвам, зана меёвам, ҳамаи чиза меёвам, неки модарма намеёвам. Ба хотири Аллоҳ, ба хотири модарам, ба хотири дилсӯзӣ ҳамин духтарака ман қатиш зиндагӣ кардам. Овозаи ман 2 рӯз пас баромад. Ман хоҳарма баниста барои привязка бурдам дастша. Овоза кардам, зиндагӣ кем, 2 рӯз пас овоза кардам ки занаш духтар омад, Зафара. Овоза оли ман даҳанам набароварда будам ки зани ман ҳамин хеле. Ҳатто модарам да ягон хонагӣ, ягон кас дарак намед, ягон ёр рафиқам. Баъд зиндагӣ кем хай, рӯз ба рӯз ҳамин виҷдонам азоб медод ака. Қаҳқаҳаи зани ман дар 3-ум рӯзи 4-ум рӯзаш баланд шид, хандаҳошу, овозошу, гапҳошу, рафторош дига шидан гирифт. Дод забонхатша гирифтам, записша гирифтам дар телефонам, рафтам хонашон. Хонашон не амакиу Тағоиш. Тағоиш адвокат кор мекунад, амакиш дар ДУ кор мекунад. Ҳар деша дар мошин шоҳид я бародар хади рафтем. Хай гирифтем, бародар, духтари шумоам хеле проблема дора, гуфтам. Ина забонхаташ, ина овозаш. Даже гӯш кардан овоза. Амакиш гуфт ки ман ҳечиша нафаҳмидам. Гуфтем шунурзем ба калонкои мошин, ҳамин садора гӯш кардан. Хай хулоса ака ҳеҷ кадарак надора, ман хотири ҳамсоягӣ, хотири қишлоқдорӣ обрӯи шуморо фикр кардам. Мақсад биёед ба тинҷӣ, ба амонӣ суми мара расходи каги мара биёрен 13000, ман 22000 расход кардам. 13000 ман биёрен битем, духтартона бигирен, сог саломат барем. Гӯем ки ягон касал буд, ягон чӣ буд, тавбат шудем ки мумеш мухим фаромӯш намеравад. Хай дар саг зан фишор овардан, ман меомам вегаи меомам, хеле мекунам амакиш. Хай ака сабр кем, тоқат кем, болои ҳамин. Хай баъд чанд рӯз гузашт, духтар рафтем. Духтар мегӯяд ки мара духтар бар. Духтар бар ҳақиқат ай даҳани духтар бишнавам, ман наметавонам гуфта. Баъд ҳамин духтари ноҳиявӣ рафтам, ба ӯ баҳсу мунозира кардем ки чӣ ки мара нагуфтӣ? Чӣ ба мара нагуфтем ки ҳамин духтар ҳам касали пӯст буд, ҳам нодухтар буд? Чӣ ба мара нагуфтем? Главврач ҳамин поликлиникаи ноҳияи Восе Орипов. Баъдан бародари азиз душанбеш бурдам. Экспертизаи душанбе бурдам. Дар душанбе экспертиза гуфт ки модарзода. Ман гуфтам ман навордам, сабр дорам ки ҳамин духтар мегӯяд ки мара фалон одан дар синфи 7 расидай. Гуфт ки синфи 6, 7, 8 ин кора кара наметунам. Акаҷон гуфт қаноатманд нашидам, экспертиза омадам, қаноатманд нашидам. Чизе ки ман медонам, Аллоҳ медонад, пастел медонам, гапа ман нашнавидам. Гуфт ки модарзода бара зиндагӣ кард. Хоб ака бо хирсандӣ, бо бачӣ ки ман хирсанд шидам ки зани мара мисол ягон марди бегуна, марди номаҳрам дидагӣ нестай. Фақат модарзода ман қабулаш кардам. Ба дараҷаи хирсанд шидам ки ака оғӯшкада шоҳӣ дорам. Оғӯшкада дар ин назди бозори Саховат омадастем. Як ошном дар китифам зад, нигоҳ мекардам. Хай хирсандӣ моро ҳамон одам шоҳид буд. Дасти ӯ дар гардани ман, дасти ман дар гардани ӯ. Омадем хона. Хона мед 15 рӯз айбан гузашад. Баъди ки баъд экспертиза рафтадем. Модарам баъд огоҳ шид. То як шаб як рӯз дар куҷо будем? Мара ки хонаи баниста меравем, айҷа хонаи хисро мерам. Чӣ бу мара гапи дуруғ куҷо да будӣ? Уҷа занг занам ки дар хонаи хисрат нестӣ. Баъд гуфтам модарҷон, ҳамин занам хеле канда шубҳа кам.
экспертизаш будам модарзод да тамоми зиндагӣ мекунам дилам ором шид ҳамин хеле гуфт модарам да огоҳӣ шид. баъд айван чанд рӯз гузашт ман ака рӯз ба рӯз ҳамин ҳолам баъд мешид зиндагӣ ширин мекунам. ман намедонам ба хотири касали пӯсту нодухтар буданаш ман ҳамон инсона дӯст медоштам. барои духтари шух буд духтари қатим бозӣ мекард шӯхӣ мекард ман амро нағзидам. нияти ман буд ки ҳамин духтара ман ба хотири ҷаннат зиндагӣ мекунам. қатиша мерам дар ягон ҷои дигар кор мекунам бо дар Россия қарзо ма додам буд кам 1 сол пасай 2 сол пасай бо ягон ҷои дигар хона зиндагӣ мекунам. ягон духтар мегирам забонхати духтардан ҳам хеле наштагӣ буд. хуб модарам гуфт ки хаям хелеам боша зиндагӣ ки бачаам онҳо ба ҳавасо орзуҳо зан додан шавҳар додан духтаршона зиндагӣ кард. инсони хубай падараш ба хотири хубии падараш мақсад амира айбша пӯшона зиндагӣ кард. кори мо ҳамин поликлиникаи ноҳиявӣ овозаш баромад. вақте экспертиза баромадем якбора шуд. баъдан хай як рӯз ҳамиҷа як рай корш кардам ки об биёр гуфтам инаҳозӣ исраф усраф қарм кард ки айби духтар ман пӯшондам ки қаҳқаҳа ханда дорава ман гап мезанам ба рафтам худам об гуфтам корма буд кама назм омад дигар намондамаш телаш намош брай гуфтам наё пешам байни 2-3 соат умуман қатиш гап назам янга киртама бушу хоҳар корма бука қарш кард. омад ҳамин хона шиш қавақош дохтагӣ очам пайдо кард ки чиш гуфта ки очам модари ман ҳай ба ӯра хиштоманд мешид мар айрӯи ӯ чӣ қагапҳои чӣ дуо кардия ки ты қади зана зиндагӣ хуб кӯ чӣ хеле боша набоша ман анде дод метавам занат метавам духтарат метавам неки баъд очамара даъво дохт ки чӣ ба қатиш соз намегирӣ мон хай ман тара мегум ки дод метавам занат метавам бо чӣ мегӯй ваъда додӣ ки хай чаҷон хай зиндагӣ мекунам бо чӣ ба гуфтам мо чаҷон нодухтарай касали пӯстай наметавонам қади зиндагӣ када хес мара гуфт ки ман авлодома меорам фалонат мекунам. акаҷон ман то чӣ дара ман номус дорам ба хотири номусу ман одама чӣ коро мекунам не ки модарам дами роҳ монда буд ба хотири модарам ба хотири аллоҳ ман миқа айбои ҳамин инсона пӯшондам. нодухтар касали пӯст мисоли қадар дашно мақораташ ман ҳамин инсона айхона пеш накам. зиндагӣ ким хай ака мерам духтарда савол метавам иҷада савол метавам иша мепурсам овозҳои меяд дар гӯшам мерасад ки мегӯянд ки вай Россия раҳкияй кадом шаҳре ки 10 рӯз 15 рӯз туиша загран мегирава билет мегирава бояд ки Россия баравад. ака зиндагим хуб набуд. ниятам буд ки мерам Россия кор мекунам ё ягон ҷои дигар зан мегирам духтар мегирам қатъиян одам неста хонада қатъиян зиндагӣ мекунам зани дигар мегирам ба ҳамин хотир Россия рафта нешидам. баъд хай мегуфтам ки ту Россия мерай вай хунаш ҳаром шидай бо файрод мекунам пастаянкаша меоя мерава ихел ухел ака ман ходараҷаи вайрон шудам ки мумкин буд кам монда буд ки ман аркаголда мешиштам. ба худо қасам ман намозамо мехондам ман ака рӯзаи мо инборака ай хотири ҳамин зиндагии нохушам натонистам гуфта. он мара ба телефон алоқа кард ки биё дар хона намешавад ки ҳамин телефон қади суҳбат кунем гуфт ки не биё 10 минута гап дорам бирем. ҳай тамос рафтем шидем ай чишмои духтарак об мерехт чишмош сарх буда гирьяра очаш дистош хамиролу пури хамир омад ҳамин хона арӯз бача парту таксаримон 6 тома барам дар 6 гуфт бачам ҳаёти духтари ман дар дасти та минаи раш накунем очаш гирист. гуфтам чӣ бола ман минаи раш мекунам ман ба ҳавас зан гуфтам чӣ бола ман минаи раш мекунам. ба гуфт ки гуфтам чӣ ба духта мегирия ҳамира маҷбури мана додистин. гуфт ки не маҷбурш накистем мега ки мегирем ҳамин бачаро мо гуфтем ки муло бача намозхону қуръонхону чияе ҳамин мисол ҳамун чира гирияи ҳамин зораи ҳамин барои ҳамин касали пӯст ман мегирем мара тавбат кунед баъд битенем ба шавҳар. ман гуфтам ки чӣ хеле чанд қадар касали пӯсташ худованд шоҳиди зиндаай модараш ҳамхелӣ кард дасташ ҳамхелӣ кард гуфт ду ҷои пушташ намиқари сафедай чилик ба чилик расом ҳамхелӣ ишора кард ки ду ҷои пушташ сафедай. ман гуфтам охи модаро мега як ҷоай ман рости ака ман нағз намебинам касала
این دادی خداونده کسل خداونده خیلی من را تنها نکردم گفتم که ما اگر با طریق نودختاریت اگر دکازات کنه تونم اگر جدو نشه من میرم سود میتونم من دخترک من خیلی گفتم میرم سود میتونم که محترم سودیه همین دختر کسلی پوسته مرا دروغ گفتن مرا نگفتن من با نمیخوام خودش زندگی کردن نمیفورم مرا جدا کرد با همین خاطر گفتم من میتونم ایت جدا کنم مادرش گفت که ده جای پیشم خیلی تو مادر من میگه یک جای اون مادر تا گفتن نتوستم ده جای خوب ده جا باشه گریاش برای همین قرار گفتم گفت ها گفتم درد خداونده من قبولش دارم من بالای همین کسلش من قبولش میکنم فقط توی من مثال با روز 13 همه چکنی 2 هفته پس یکی نیم هفته پس توی مامون نیستم در خونه شونه 13,000 خیلی خیستیم برام گفتم بچه نماز خانتون میفورد چی بگی دخترتون سطر نداره قهقه خنده یا چش بلند شد گفت که اکیش در بعدی توی میبینی ایش بعدی توی اکی میگوی و خلاصا اومم با من شوخی کنم که روزی 13 همه ماشین میگیرم میام به سر عروس اگر تیار نباشه دخترتون میگیرم میرم شوخی کنم خندیدیم برام خونه کنم خلاصا توی یک زرونگیم شب خیلی زندگی همه خیلی آخری همه کار حادثه همه کار یک روز یک سفر کاری خطی مومن آباد رفتم سحر رفتم با ساعت 4 گشتم اومم همسرم خطی خیلی چای کردش اینجا خوردم با شوخی کنیم ایدان تریزه من شده خورده ایستم در تایی یعنی کلیدور در خورده ایستم ایدان تریزه نگاه داره خندیده ایسته گفت ایسته نگاه داره گفتم که امی عمل ای دهنی بالکوم ای دهن تریزه تماشا کردن عربان از نمیبینن گفتم همین خیلی گفتم که مادرم گفت که عروس نمیریم گفت سالقینش ده $10,000 هم $10 ریختگی را بچینیم ما با 60 خیستم چینی اپخود مگرتم خطی نامه خیستم درون خونه درون در آپوشتیم گفت چم خندی گفت که خدا را شکر زندگیشون خوب شده سایی که نمیخورد که زنش برمای پیشش درون خیلی کرد دیگه بعد خودان صحبت کردیم خطیش سر به سر موندگی خوبیم همی جواب خیلی گپ زیستیم گفت که پنجم در روسیه میره با هم یک شب پیش با تلفن صحبت کرد تماس داشت که قدی همه خانگیاشون صحبت کرد کسای توی ما بیاریم علیبا ما اساس کنیم صورت پیش ساز ما جدا کنیم بریم کرتها ما بیاریم گفته بعد من گفتم که خیلی با پنجم ما روسیه میرم بگوشون من میارم خانت یک خبر میگیریم میارم تو میمونم میرم بعد همون صحبت داشتیم گفت که پنجم نمیره گفتم ها گفت که کجا میره خواهم روسیه همین تاجیکستان در کار کنم که میوی همینجا بچه هستی میوی همینجا میوی کجا میره هم روسیه گفتم که نمیشه قرضاری بسیارم میرم قرضم هم میکنم یکم سومه که دیگه کار میکنم یکم ماشین یکم چرا میخزم میام بعد خیلی صحبت که سردیم همین گپ های اوزار در اوزار با گوشم رسید گفتم که همین گپ شنیدگیم وجدان خود چند عذاب میده نخواه کن زنک همین کار کنی که تو مرا میگو که با فتح سطری سفید با جیپ اومدی 570 قطعی اومدی گرفتی بودیم این قدر حافظی مهنت کردیم سو زنگ گرفتی مرا با حواسم رسوندی نکاح داری بالای ایبم 2 ایبم پشوندگی زندگی که استی مرا ببخش که من اون روز ایدهنم یک کیلومتر داشتم کم خیلی گفتم خاطر همین قدر خوبیوم اما آدم مثال همین گپ راسته که ما روسیه برام با همین کارتر علاقه کنی تماس برای که بیو بچه نیست شهر نیست زندگی تا با قطعی دوام دادن کنی گفت او اگر آدم اگر تیلایی باشم و تو برابرش نمیکنم من این کارو نمیکنم دیگه من این خطایی کردم این حیات من مثال تو چی کردم من دیگه نمیکنم خیانت نمیکنم وقتی هستم کتاب قرآن اقای بودم کن رجبی جان بام برام اوای دیدم را گفتم که همین کتاب قرآن قسم میخوام اون آدم کسی هست حقیقت چه بگو ما آدم میرم خیلی پروس نگاه میکنم که هم آدم چه خیلی آدم هایه میام یکم گپش نمیگم من حق ندارم گناهگار تی مثلا من هیچ گفته نمیتونم من نمیگم تو زنی مرا خیلی فلان کردی برای من زندگی کم بدم که قرآن گفتم یکم گپش نمیگم دین بارا سوالت نمیتونم که کی دیگه چی با هم خیلی کردی چی با همین مسئله ده عموما دیگه گپ نمیزنین زندگیم 100% رفته بشه 1000% میتونم زندگی من خداوند شاهد کنه گپارو گفتم اما رحمتی ده بعدن همین بگم نگم با میگرده بگم نگم میگرده بعد گفت که مرا گفت که ساوری اول یک بچه که نوشه میگیره در ثبت هست همون آورده هست که یک بچه هم قشلاق نه میگه که همون کدای مرا بچه هم خیستم بخواه شما بچه هم که زده استایش
ура гирифт. Баъд экспертиза ман савол додам ки чӣ ба ки шумо мегӯед модарозодае дар сабт маз наворша ҳаста мега ки мара фалон одам расида гуфт ки 5-6-7 кора кана метона. Вақте ман хона даяда бурга гуфт ки ҳами хел ман гуфтам ним бачака наги экспертиза чӣ гуфтам дига нум амра нага амрӯзи ки китоби Қуръона қабидам дар дасти мака ғажова қиртақ маҷал ки нахоҳам айма дар боло бошам ама ҳароме ки ҳаёти тара сизонда сол иқадар ман азоб кашидам нахоҳ ки ама айма боло боша тамра наруби ами гумнагум мегава ака ман фикр мекунам и бегуна неста вақте бегуна мебад мегӯ ман и бачаи қадар қадима зиндаги кеса ай мара пушонда монен баран ама ҳароме ки ҳаёти ма расонда қонун ҷазоша бута хел мегӯ ман фикр намекунам ки ӯ бегунаҳе. Баъд ака китоби Қуръона гуфтам бугӯ гуфт наметонам гуфтавол ами савраи зани амаки марам хеле ки ҳаёти ма расонда иншоалло ай духтараш мебина гуфтам духтари зани амаки ба та чӣ бадӣ дора ай та чӣ бадӣ дида ки ҳаёти тара мехезина месӯзона гуфт ами атан дар сари як гуноҳаш қапидаш маварда ҳаста ами гапош дар вақти гуноҳ қапидаш гуноҳашда қапидаш амакимда шӯрдозӣ кард ки амаки янгамам хеле корда қапидам ба ҷои падари ма амаки ма бихеза зани хича сиёсат кина хез атқаи маро ба тиёқ зад баъд гашт ами айбам шава зани аким ами хеле кард ки ина гуҷома гирифт зиндагим 100% рафтеста ина ки хиштомани ма Фазила ном дора аму саври гуфт ки Фазила духтар дори рӯзи сиёҳра дар сарат меорам ами гапорам духтарак пеши ами ҳодиса гуфта ман и гапора дар прокурор гуфтагӣ ҳастам ака баъд гуфт ки наметонам наметонӣ гуфта гуфт не китоби Қуръона мондам хестам гуфтам пушоката пуш тайёр шав гуфтам ами ҳаром мемона гуфтам пушоката пуш гуфтам рафтем та аймада боло будуни аму ҳарома нагӯй пушоката пуш рафтем и хона дуромад Зафарҷон я медиси биё суҳбат кунем нашнава хонаҷомо рафтам дуромад гӯшаш кунам илтимос гуҳоси мара хона мебарам мара чӣ мегӯям мара авлоди мо мара мекушанд мара хуна мисол реза мекунанд ки ти хеле кор кардӣ ти дакҷо кардӣ тиш кардӣ ман ҳамуҷо мебарам дарем ки мерам ҷавобта наметам мебарам дар хона гирифтам меспорам тоилет кунад сӯи мара биёрам батан расходна ман мегирем ёрам ман сарат наметам ҷавобта наметам хулоса ки ака рад кам гуфтам хонато мебарам баъд гирист ки набарам қазора кард ки ман нияти бурданам надоштам акава буромам ами дарвозаи хона ами ай дарвозаи хона буромам модарам намоз хонесаде уфкама буромам гуфтам ки ҳозир ай модари ма салом метава қариб рӯзашкарӣ ба салом метава бо мега ки ами арӯз ки ҷудай боям гапаш гуфти боранҷон диш ки наиместай мерам ами ҳар гоҳе ки ами зиндагимо ами хелдака вақте ами масъала да мепурсимаш мегирист қичоқш мекунам ачакш мекунам эмуҷоша чӣ мекунам ки механдид хандаи баланд мекард бубахш ами як рӯз пеш ман ами духтарак ба ҳами қадар айбош худованд шоҳида ман бахшиш прасидам гирист дилам сӯхт бачаи дилсӯзам қичоқш гирифтам мара бубахш гуфтам бо чанд бораи бахшиш мепурсӣ бо ами масъалада гап мезанӣ бо мепурсӣ гуфтам ами дов мара бубахш як рӯз пешакӣ ман инсонро бахшиш ман пурсидам ман дар ами дунёам хай бахшиш ман пурсидам мара худованд бубахша ки ами инсон дар хонаи мо мисол ба ами сабабаш дар хонаи мо шида хулоса акаҷон дар фикрам ки ҳозир бирам бо ам қичоқш бигирам бо ами сандиш кунам ки очам нафаҳма як кор бори хона кардам мегира ба ҳамин ният қадам барам нарам мегӯям ки давидума Зафарҷон овмите ки уксус хӯрдамо қарабоира ишадаиш хӯрдод ов наёфт давид хона дуромад хона анҷомхонада овай онҷа дуромад ай сари сархун якнитра ой химик авурдамо ва қаҷ гуфтам маҷбурш кам қаҷид учкам хонаи дигари вардамиш свет надора хона анҷомхона хонаи дигари дуровардмиш ми пеш телевизор да ми хел штаги тай сведа ми дастан ами хел садагиам ба паштай ми штаги ба паштай хе қаддагиам о додмаш хурд банка элтра халадини ковардам дуға ба қаҷ гуфтам қаҷид басай гуфт мондамаш ами чилигма дам ҳалқиш мондама туфушка гуфтам данаш ҷақ мондама туфушка бо партов бо додмаш аммо хулосам як ялитра дуға додмаш хурда партовдаш хонаи ҳамсоя рафтам акай далер биё ки зани ма уксус хӯрдааи омем хай гирифтем ба алисаш будем ои тамато кунам ки айраҳ гардонданаш ҳамиҷа ҳами қадар гап шид ки ҳамн одам мара дилтӣ кард ки
зиқ наша гуфт дуғ шуда боши иншолло гуфт соз мешава гуфт ами гуфт бачаи ман нос хӯрда буд бурдум шуштумиш соз шид гуфт ҳичи гап на иншолло соз мешава гуфтум набаремаш гуфт ки ихтиёра гуфт не баремаш ки бачадонаш моро да экспертиза гуфтан ки уже касали занон нашда ҳомиладора гуфтум аму чишта залал нарасона гуфтум ака ба 60 сомон гирифтем рост ба алисаш бурдем хайрада чақчақ гап зада рафтем ки ҳамин қадар сухта мекуна ҳо бисёр иқа бисёр не хай ова додумаш хайм гапза рафтем ба он ба алисара рон талифон кардам омадан авлода шума ура шуштам ба гап дуромад гап зад то раҷабҷон соча хона мебарем мачак шикам модара шоид буд мачак шума го хона мерем зиндагӣ мекунем хай ака авлода шума мада якмаш мада фишор овардан бола ҳамин қадар гуноҳам мада фишор овардан деямаш марад амакиш я амаки дора ма намехом қатиям одам уман қатиям одам табм намекаша ки хирок бихирам аммо одам мара омад якта задам ҷам мурунда ямаш зад хаямҷа муфаттишо будан фаҳмудан ки чӣ гуноҳи дошта бошад назди қонун ҷавоб шамега мақсад оромира риоя кунӣ хай хулоса ҳамаш оман рафтан тинчидан ҳамн модараш монду мава дига ҳеҷ канам одам ягон таймондаро дар берун буда модараша дами саҳарӣ буд ховош буд ма то саҳар ака хов накардам мара фишор овардан қисрбача омад ки ма тарид мекунам бо хавар нагӯй хаварам накард ма тарид мекунам тарид мекунам ма гуфтам агар туда агар ховарат бошам ма да зан май ма да оиламай ма меҳнат кардам зан гирифтам айтада ма бисёр сухтесам неки гуфтам амак агар ягон чӣ кишид ягон кор шид ма дар назди қонун ҷавоб ма мегум не ки оле хаб кунем то ай худованд чизе ми омадана хаб кунем фақат ягон чӣ накунем хай хулоса саҳар қариби дами саҳар шид зан имад рӯз ба рӯз ҳамин соат ба соат уже вазияташ безежам хунаш маънашидеса исо усо хай ҳамин чӣ намуд чӣ чизе гуфтесам духтаро раҳмат мегӯям ҳамин духтаро хай айдасшунам агара сидқан кардам чизе дар кор овардам кардам ҳамин дами саҳарӣ шид гуфтем ки холаҷон ай хошхеста гуфтам холаҷон ман гуфтам хов накардам боз мерам хонаомн як овозӣ мекунам ҳамин ҳишор шама либосои тозаам мепӯшам мумкин ма прокуратура даъват кунам ягон баёнот ягон чиз ма бурам бинависам биём духтар арӯз зан ма бигирам барам ма ака умед надоштам ки зани ма хеле мешавад хай рафтам онҷо авлодош туп заги ҳаргапаргап болои ҳамин қадар падари ма мурдагия бар падари ма ай ҳама ақорати бадтарин шу медидана мара будам ки падари налат барои падари ма дарвеш гузаштагӣ азоб кашидагӣ меҳнат кардагӣ меҳнати ҳалол хӯрдагӣ на пирсаи мардуми қишлоқа падари ма чӣ қадар инсон буд ба кас кор надошт падар ма дӯст медошти мара дӯст медошт ма дуои падар ма гирифтам ака падар ма ақорат кард қаҳр мекард мебор аллоҳ бигин гуфтам мебор худо бигин ай худованд чӣ меояд ҳама медавам ака кор макардесам ягон тайму заҳмат накашам фақат онҷа ягон чигрисеса ягон шақора дорам хел судагиам амакиёш ҳастанд бачаҳои амаки бачаҳои хула ҳама каса ҳастанд онҷа якташ ба сини касалира як дору намегирад даже ака арақ да киртон рехта киртон таршда лави чишмаратон дастурма шудесам лавра чаминҷа ки ҳамун шаҳра пайдод кин ами назами қоғазор ами чира биёра дорувора қоғаз ҳам хедрост кеса дар байни авлодои ама ами хеле кеса як таяму ҳамун доруро айдаси ҳам главраж намегира ки биги ами биги хидозада намира биги бар дорувора биги биё нами қадар нагуфтан мара аймуҷа давида миём дорура қоғаза мегирам доруро мегирам мебарам метам мегзаронам оқибат омадан гуфтанд ки хунаш бисёр рафтае ним литр хун ай шаҳри кулоб дар кора скори даштем гуфтанд скори да рамо метан ба 60 рафтем хай кулоб да зорау нола гиристум ака ки акаҷон хайна хуб ташхис кунем ки мувофиқат кина хун ба хун гуфт ягон майда зигнаша ҳама шумо ташхис мекунем хай уже ҳамос забурам ман ки наёрен хуна ки дар кор нест ма дарак надорам мара гуфтам ки бира дар мошин биши зафарҷон ма мошин доштам қапа за дарошид хуна гирифтен ҳо ҳайкам бурам ҳамин вокзали кулуб амда ҷам сестра мара парсид ки ҳамин духтара гаштагӣ гирифта ногаштагӣ гирифта шофёр да оина дид гирёи мара дилаш суғгу дода ҷон зиқ наша ҳамаш мегзара сестра гуфт ки гаштагӣ гирифта ногашта гуфтам ки ман ногашта гирифтам модарам ёфтай дидам маҳқул кардам гирифтам гуфт ки арӯс надоштӣ гуфтам ки не ман ягон арӯс надоштам гуфт хуб дар сарат айчид каме ки арӯс надорӣ хай гуфтам тақдир насиби тақдире акаҷон аллоҳ медонам ма оли ҳамин қадар шидам ҳамин деҳада ягон бародари ҳамин деҳада хиёнат накардам духтари ҳамун ягон таямура хоҳари апаи ҳамура
чунки ман худам апа хоҳар дорам, дасти ягон таймира нақабидам ами деҳада. хуб дар роҳ омадем, гуфтам ки ман акамара якамаш ки фишор овардан, задан. Дуюмаш ки ман шавқов накардам, сеюмаш ки ман гирисна будам. аму хонаи аму хисарам да пайрод мекардам, ду қошиқ ширбинӣ, се қошиқ хӯрдам, дигар нагузашта ҳечи. Гирисна, зиқ, дилсӯзӣ, ҷигарам мерехт. Болаам қагима ман аму одама ба худо ака дӯст медоштам. Болаам қагимаш ки ман ира ба хотири занине, ба хотири Аллоҳ, ба хотири модарам, ба хотири дилсӯзим гуноҳ мера ман чӣ кесам, таками одам зиндагӣ кардесам. хуб зани дигар мегирам ки хайр хуб фатво додан, ами худоро баракат шуктам, малора бо дилтим кардам ки бачам ҷаннат тайхид мекунид, зиндагӣ ки ҷаннат тайхид мекунид. пеши ишони Нурдинҷон рафтам, ҳамин қадарам гуфт ки бачам зиқ наша гуфт. бара гуфт зиндагӣ ки гуфт. худованд гуфт тира ҷаннат ҳамета гуфт. ягон зиқ наша гуфт. вақте ки мо ами шаби якум хоб кунем, саҳари рӯз қати ами саврӣ ки ами зани ма айну менолид, зани амакиш, ҳамун одама саҳар вақти дарро мекушон, дар пишти дар мебинимш ки шиштагиае гӯш хестад. вақти хест рафт, ҳамсарам пурсидам ки зана чӣ мега, чӣ пурсид ки саҳар барвақт омад? гуфт ки ҳечи омад, гуфт ки ҳечи намега, ҳечи нагӯ, чӣ мега, ҳечи нагӯ, амхелӣ гуфта? гуфтам ки не ҳечи нагуфтестай. ман қагабшум хест рафт. хуб модараш гуфта овоза карда ки ҳами бача ман рафтам, хоб буда, қати ман салом накард. ман акаҷон ҷои ма дар шумо бошед, фикр кунед. ва вақте овардам, зани ман одухтара касали пӯстай модараш мара гуфт ки деҷои қарияй, ӯ чанд ҷои айсад 20% мара гуфтай, дурӯғ гуфтай. ман чӣ хел қадим инсон болои ҳамин қадар айбо салом кунам. умуман авлодаша дӯст намедоштам. умуман ами духтарак ами зан ма модараш амиҷа шиштагӣ ҷа янгаш қати ами саврӣ шиштагиай. ман гуфтам бара қати хонагӣ. гуфт намефорам қати зани амаким намефорам бишинам. зани амаким амуҷае намефорам қати бишинам, чунки ҳаёти мара сунда. ман намешинам. гуфт модараш шоҳиди зинда, агар ай худо бутарса шоҳиди ҳаққа бута, ҳамун қапидан амура кашта калидорда брмгу хандидесай, балан васада балан хандидесай, намера ами даҳани дар ами филашкаму ба як контракт шида давид омад. намехоҳам ки қатиш бишинам. хуб омадани як рӯз абед гарми рӯз буд, соат 1-2 буд. дар болои диван хоб қати ҳамсарам хоб. як ҳамсӣ омад файрод кард ки Зафар будем биёя. 4 будак ай хонашон бачаҳои амакиш будан, каса мегӯям 4 будак омадан, ами гудакҳои хира ям ҷуҷувак ки дар болои диван хобем. ин зани ма ай шарме ки ҳамсӣ хунда иҷа овоз додесай, не овоз мета, не метуна ки барава ба пешу бигзара чӣ кунам. хуб рафтам ора дашномдам, ҳақоратҳои безаб шукам ки ки гуфт раҷӯ зани ма раҷабӣ ном дора, баланд ҳамсояҳама шунавидесай, о раҷӯ хелдеса. ман дашномаи қабеҳ шукам, сир шукам рафтам. тӯҳматае ки додар инвалидша оварда дашном дода, додар инвалидша ҳатто наовардадан, аму дасти духтари амакишта дар беруни кӯча омадесабда. баъд вақте ё ки давидан гуфтай шаҳмора душмон кард, баргаштай рафтай. ман ура ҳами оилашонда, ҳами духтарак феълаш маҳқулам буда, падари ҳами зана маҳқулам шида, аму гудакаке ки мегиря. як рӯз чодарканӣ омадан, вақте зани ма қичоқш мегира, апа ам хела апа гуфта, дили ма ба худо ка реш шид. пайродиш кам қатиш суҳбат кам, гап зан бозӣ кин. гуфтам ки кай мерем пеши муҳаммаҷон. як рӯзи ма шоҳид дорам, садиқ рафтам ки амора дар садиқ бинӯ ка чӣ қа гап занам, ма чакш кунам. ин се одам ами авлод мада маҳқул шид. неки адвокати тавоиш иҷа ма дар амниятан иншоаллоҳ шикоят мекунем, дар тамоми ҷо дар прокурор гуфтам ами номерои амира гӯш кунанд, иншоаллоҳ ҳамаш мебурад, худованд мебурораш. ами телефон кай, ами вақти ташхиса зани ма дар ташхисай, амуҷо алоқа дар буромад главрач буромад беруна, зани ма ташхисай. бу қадим асибо кабинешташтагим буромад, иномия буромад. маҳаммадҷон мегӯм ки ами шаб сё бачаи хуб метава, бачаи чақчақӣ метава. майли ка телефон акаш дар байни ташхис алоқа дар. амаки шаби уксус хӯрдаги зани омад гуфт ки экспертиза рафти чӣ гуфтам? гуфтам ки модарзода ана намуҷа муҳаммаҷон ҳам адвокати тавои занг зад ки хорзои ма амуҷай кори хорзои мара буд кунед. ман гуфтам ана ман фикр мекардам ки шумо ягон канали ёфтен занг задем,
яке амихай ҳақиқатиш буромад иҷа гуфта боши кор хоризои моро буд кунед ягон гапи дигам гуфтагӣ ҳастай телефонеро гӯш мекунанд баранд орипова главврачи поликлиникаро баранд медсестраки санҷда уро баранд проспос кунанд иншоаллоҳ ҳамаш мебудад. вақте ман духтара айниҷа оинои сияқати мошин қайбор кардам ки ҳамсоя огоҳ нашаванд экспертизаи душанбе рафтем ман фикр кардам ки ҳозир агар ман айхона ё ягон касае бигирам алоқа да мебурам парвоишда ишушда кори ман сол боранг ноябӣ мешавад. храмои ҳардему рафтем мара нагуфт ки айхонам ягон одам биги даже дух накард бигар ма гирифтам рафтем экспертиза гузаштем хай умем зиндаги ки и дуруғае ки се рӯз ура бастай и хелу инака ҳамсояи бар ба девори мушоҳидай бо як бачаки дига мега ки пешаи сусхӯриш қарби шом да усофурда буд аср да пешаи аср ма дидум дар берун таваққуса шуста буд зани ма чобақ мерафт ягона мекард замини сари раҳ асфалт остановка иса паси тепа қати янгон хонагӣ қад мерафтан чобақ мекан мерафтан иса ман душанбера рафт дид мисол осиё ҳама ҷора дид ма дига чираш бигирам чӣ бикунам дар 40 рӯз душанбера фир бигарда саховата фир бигарда корона фир бигарда садбарга фир бигарда ҳамара фир бигарда биёя районда фир бигардем иҷа биёя чобақ бироварда пасои теба абироро бина иҷа мисол бина ҳамара бина қишлоқа айберун бина айдарун бина ма киҷош мемонад ки барои чӣ дига ман маъниш мекунам ҳаво ман мегуфтам ки айдароза ки биромадӣ рута печон яъне рута печон ки ами маҳкама бошад та аруса ки печон мисол ами мардои номаҳрам хита нишонати та рута хеле нишонати ва маҳкама ки ами чобақ гирафти ҳам намесӯзи ҳам мисол ҳам шумо тамом бирра ҳаста як гуфтум ҷои мо да одамое ки ҳам хеле мекунанд келино хуб яка деволи ҳамсосини хонаи ҳамсояи мо гаштагия мо ина хонамна чӣ ки ман сума зан гирифтам ба ҳавасҳои зор хонамна ремонт накардам хонаи мо треза надорам ягон сета хона дар як калидор ду треза иса се треза иса мира як калидор дари калон оди надорам дар треза дарвозаи моро ина сурат бигирем ман меғанҷам атай дарвоза алохонаи мо ака деволаш гаштаги тинка гирифтагия бар ресмон ва пресс қати ҳам тинка кашода ина барем бини роҳҳои гирезиш ҳастай я шоҳидон ҳастанд ки мо дидемш ҳами гап дуруғае ки даже гуфтанд ки мо ҳамира дидем пешаи аср мо дидемш ки ҳамин инсон моро биёбишин гуфта таваққуса шуда и хеле нестай ӯ инсонои камбағал азоб кашидан и коро намекунанд ма акама и корда дурӯғгӯш мебурам.